خلاصی گفت 9 متر دا 8000 روسی میگه بگیری توزه کنی با سر بزنیشو. اینه خیلی تنوش چسبیدگی هست دوران اینه توزه شون میکنیم. بعدی توزه کردم با گشته میزنیمش. خیلی توزه شو کردیم بو نشون میتین دوام شکی مقصد بو چکو کردنش در کار. اینه ای خیلی ای شهر بیرون ایجا در چشه اینه خیلی نمی کتیجوه پاسیولشنی کتیجنی پاسیولکا. اینه بچه خیلی خدو خواه وزی سر میکنیم مایده مایده بو خیلی دوام شه نشون میتین. رفتیم نه بچه اینه شه زدیم تو اینه میجه را زدیمش اومدیم. چوتکا اینه засыпка кардагиай и сими заземлениai уж там арматур сахт кардаги уша нагирифтим. засыпка мекунем и стари засыпкаи кардаги хичай посадка додагиай 2 сантиметрига бо мебардоримаш. холоси гап дальше бо мезанем мирем. ина диди чиқад чотка омадагиай бо хайна тоза кардаву амои хича бо гашта задаи сиемаш. ина ҷура задем қариб тамомаш кардем. ина миҷаш мондагия 1 метрига мондагия 1 метр 1 метрига мондагӣ. ина миша мезанем ай груба ина 2 метр бошад баъд халос ҷура. ина задем тиёраш ки кардем баъд бо гашта ай болуш шелоша засыпка мекунем. шелошам ки рст шаванд. шелошам барои ки чихелай засыпкаш накунем наи отсефмон камтар тарай. ина халос кардем ҷуро. ина засыпкаш кардем. ина шапидагием отсефа засыпка чиш мекунем шелош рст шаванд. шелошам ки рст шиданд отсефмон тарай. охи ина боруно задан чанд рӯз шид борон зада истааст отсеф тарай ҷуро ба ҳамон хотир хай камтар қинтарай. я чанд бор шакмолш мекунӣ ки баъд шилош рст шаванд. шилошам ки буд шиданд ҷуро баъд хай ба фикрам ки тамом. ина камака ки гашт мондагия ира я болуш намда бо я ҳаворш додем ки я камтар шамол бихӯра қоқ шава бидура да ҳамон шилош мақсад тарай камтар соз намеравад охи мақсад. ина газинкасолка ошай. хулоси гап инами хеле шидагда карочи. омад хай соҳиби хона дид қабул кард гуфт зур. ина бачаҳо засыпка кардем халос шелош рст. ина иҷаш ҷои камтар отсеф дора уҷа ҷои анамиҷаш ҷои саземления сими свед омадаги саземлениша ҳамиҷай. ина бачаҳо чотка омадак омад хазайн дид гуфт ки зур маъқулш кард. инҷа гараҷ бо медонӣ чӣ гуфтааст хазайн. гуфт ки бачаҳо инам пеши дари гараҷ ҳозир субрем. инам пеши дари гараҷам якҷо ҳамин фасадаш кафидааст кадме задагӣ будааст ва фасада ҳамҷа треш додааст. ҳамҷа шангу бизанем бачаҳо ак омада ябора мезанем. ина ишам халос мекунем бачаҳо. ин фасада диде ин фасадша кафи дод мо бридем хай халоси гап дар дуруни ҳамо пул иша дар иш пул мон додагӣ нестай. иш дар ҳамон дуруни карочи 8000 гуфт ҳамеша омадаги ак ябора будиш кунӣ. хай мо гуфтем тоҷик чӣ хеле ох майли гуфтем.
Между своими рабочими своими нахрен.